ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи Қадамшоҳи Соёф. Барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. Фикри худро дар зери навор нависед. Дӯстони азиз, номрое ки дар болои экран аст, барои шумо тавсия медиҳем ки шумо метавонед занг зада барои худтон билети арзон дастрас намоед ва ба Тоҷикистон сафар намоед. дӯстони азиз, тӯли чанд вақт аст ки дар шабакаи мо навор набуромадестай. Вақти мо ҳам кам аст ки ҳар рӯз навори нав пешкаши шумо гардонем. хай кӯшиш мекунем ки тезтар, зудтар, навори бисёртар пешкаши шумо гардонем. имрӯз мехоҳам як саргузашти дигара пешкаши шумо гардонам. бо диққат гӯш кунед. саргузаште ки мо пешкаши шумо мегардонем маънои ӯро надорад ки шумо дар зери навор ё дашном диҳед ё ягон гапи қаб безанед. барои он хотири пешкаши шумо мегардонем ки аз саргузашти ин одамон шумо баҳра гирифта ба ин роҳҳо наравед. яъне ки фикри худтона дар зери навор навистен, чизҳои нағз нависен ки дигарон аз шумо яъне ягон майда манфиат гирад. инак шурӯъ мекунам ба хондани қисса. қиссаҳои зиндагӣ. зани ду шавҳара. Собира дар гӯшаи хаёлаш ҳам намеомад ки рӯзе тақдир бо ӯ бозӣ мекунад. болои шавҳари меҳрубонаш боз шавҳар мекунад. оре, дар ин хусус ӯ боре ҳам андеша накарда буд. агар касе дар ин бора чизе нақл кунад, гиребон мегирифту астағфирилло мегуфт, чунки дар зиндагӣ оилавияшон хеле покдоман буду ҳаргиз фикр ба шавҳар хиёнат карданро надошт. дар пойтахт ширкатҳои найрангбоз хеле зиёд буданд. собираи бехабар аз найрангҳои онҳо бо доми ширкати мурабизнеси фитоду пинҳонӣ аз шавҳараш хонаашро ба бонк гарав монда, пули калони бо фоиз қарз гирифта ва он пулро бо ду дасти адаб бароварда ба ширкати муҳра дод. аммо баъди директори генералии ин ширкатро дастгир карда маҳбас кардан, аҳволи мизоҷони он бад шуду шавҳари Собира ҳам аз фиреби занаш дарак ёфта, сари қаҳраш ӯро дашном дода аз хона муддате баромада рафт. Собира аз хона бехона шуда дар фикри аз дигар кас қарз гирифта ба бонк доданро кард. аммо ба ӯ ин миқдор пули калонро касе қарз намедод. барои наҷот додани хонааш ӯ бо марди судхӯре шинос шуда, аз ӯ бо фоизи баланди дар як моҳ аз $40,000 $4,000 бояд фоиз медод. як моҳи аввал ин фоизро дода тавонисту халос. шавҳараш бошад бехабар аз бори дигари қарз гирифтани ҳамсараш ба хотири 3 фарзандаш ба хона баргашт. зиндагиашон хушу гуворо буд. аммо ҳамеша як гӯшаи дили Собира сипсиёҳ, парешону хавотир мегашт. аз ваҷоҳаташ маълум буд ки аз чизе сахт метарсад. аммо шавҳараш гумон мекард ки шояд аз карда пушаймон асту барои ҳамин доим ғамгину парешонхотир аст. ин марди судхӯре рӯзе ба ӯ таҳдид карда гуфт ки ба ҷои вохӯриашон зуд биёяд, чунки гапи муҳим дорад. Собира бо дили нохоҳам ба ҷои гуфтаи мард омад. нусрат аз ӯ пурсон шуд ки фоизи думоҳаи пулам ки $8,000 амрикоӣ аст овардӣ? Не, аз куҷо акаҷон? муҳлатам де, ман бояд ба кор бароям. дар як ширкати хориҷӣ ба ҳайси менеҷер. ана баъд як бало карда пулҳои туро оҳиста оҳиста бармегардонам. ман чӣ боз 10 соли дигар интизор шавам ки ту пули маро бо фоизаш як дунё мешавад баргардонӣ. ҳозир фоизашро барор вагар не рафта ба шавҳарат ҳамаашро мегӯям. акаҷон, ба ҷони 3 кӯдакам раҳм кун. агар ин навбат шавҳарам фаҳмад ки ман қарздорам,
маро дар ҷояш талоқ мекунад. пас ин хел бошад, ягон роҳи ҳалли ин масъаларо меёбем. ман як марди худотарс ҳастам. туро бо никоҳи муваққатӣ дароварда зан мекунам, то қарзро баргардониданат. рав ба хонаат фикр кун дар ин бора, баъд ҷавобашро баъди 2 рӯз омада ба ман расон. агар баъди 2 рӯз зангам назадиву наомадӣ, ба хонаат рафта ба шавҳарат мегӯям, ки қарзҳои туро баргардонад. агар ту одами худотарс бошӣ, пас чаро маро ин қадар азоб медиҳӣ? фоиз мегирӣ, худат зорӣ карда омадӣ, ки пулат диҳам, боз гап мезанӣ. охир ман хонаи ҳалол, шавҳари вафодор дорам. баъд чӣ? чӣ тавр ман боз ба никоҳи ту медароям? муваққатан, фаҳмидӣ? ин никоҳро дар Эрон сиганӣ мегӯянд. ман дар ин бора фикр мекунам. ту ба ман 2 моҳ муҳлат деҳ, аз дигар ҷой пул ёбаму пули туро диҳам. 2 моҳ не, танҳо 1 ҳафта сабр мекунаму халос. муддати 2 ҳафта Собира дарбадар гашта пули қарз кофтааст, аммо касе ба ӯ ҳатто 10 сомонӣ қарз надод. Собира дар ин рӯзҳо чунон лоғару хаста гашта буд, ки аз дидани ӯ одами дидагӣ гумон мекард, ки касал аст. баъди 1 ҳафтаи азобҳои рӯҳӣ, Нусрат ба ӯ занг зада гуфт, ки зудтар омада фикрашро гӯяд. Собира омада гуфт: Нусрат, илтимос, боз ба ман муҳлат деҳ. хонаро боз ба банд гарав мемонаму дар хонаи иҷора нишаста пули туро бармегардонам. ман дигар тоқат надорам. ту агар хоҳӣ, ки шавҳарат чизеро нафаҳмад, маъшуқаи доимии ман мешавӣ. Собира ночору дилшикаста розӣ шуду аз ҳамон рӯзи нахуст сар карда бо Нусрат ҳамхоба шуду муносибатҳои маҳрамонае оғоз ёфт. Нусрат дар меҳрубонии меҳронаи нисбат ба Собира хеле боэҳтиёт буд. муносибати онҳо 1 соли идома ёфт. Нусрат бо Собира сахт одат карду бе ӯ дигар лаҳзае наметавонист. Собира ҳам дар навбати худ аз шавҳараш доимӣ дурӣ ҷуста, дар паҳлӯи Нусрат буданро мехост. шавҳари Собира аз корхонаашон ихтисор шуду, мисли дигар мардҳо роҳи Русияро пеш гирифт. Собира дар дил хурсанд шуд, ки акнун озод асту бо шавҳари дуввумаш метавонад бештар вохӯрад. фарзандонашро ба зане, ки кироа карда буд, мемониду худаш ба назди Нусрат мешитофт. Нусрат ҳарчанд соҳиби 2 ҳамсару 10 фарзанд, аз зани аввали 6 фарзанд, аз зани дуввумиш 4 фарзанд ҳам бошад, хушу ҳаёлаш ба Собира банд буд. ҳамсари дуввумаш, ки хеле бадрашк буд, аз маъшуқаи шавҳараш дарак ёфта, ба ҷустуҷӯяш баромада, хонаи Собираро ёфта омада, дар назди ҳамсояҳо рӯканиву мӯйканӣ карданд. Собира аз шарм гирьякунон дигар аз хона намебаромад. гапу хабари душавҳараи ӯ ба гӯши шавҳараш расида, худи ҳамон ҳафта ӯ аз мардикорӣ баргашт. назди ҳамаи хешу таборон ӯро талоқ дода гуфт, ки фарзандонашро мегираду ӯ аз хона ба назди хушдораш баромада равад. Собира шармандавор ба назди Нусрат омад. Нусрат аз тарси зани дуввум, ки хеле шатоҳу ҷанҷолӣ буд, ӯро аз дар берун карда гуфт, ки ба ту ҷавоб, дар бораи қарз бошад, баъд гап мезанем. Собира дар кӯчаҳои шаҳр гирьякунон барои ҳаёти ояндааш фикр карда наҷот меҷуст. пушаймону шармзада, аммо ягон роҳи наҷотро дар зиндагӣ минбадаш намедид. роҳ ба сӯи дарёи Душавбенка гирифт. худро бо ғаму дарди дар дилаш буда ба дарё партофт. ҷасади мисли пуфак дам кардаи ӯро аз поёни дарё дарёфтанд.
қиссаи мо ҳам ба поён расид. Худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. дастгирии шабакаро фаромӯш накунед, лайк бунен, обуна шавен, фикрҳоятонро дар зери навор нависед. боқӣ худованд нигаҳбонтон бошад. Хайтор наворҳои дигар.